ассалому алайкум дӯстони азиз подписчикои канали Далер Официал. Хоҳиш ҳама шумо дар омадан баробар лайкҳоро бизанед, ба канал подписатсия кунед, качесвара баланд кардан навро тамошо кунед. имрӯз 1 декабри соли 2023 ирӯза навро дорем бародар азиз. Opel Hatchback, Astra F, Astra H, Daewoo Lacetti, Audi A4, Mercedes-Benz C-Class ду маркаш бародар азиз. Toyota қабул кардем. Vaz 2115, Daewoo Lanos, Astra H, хулоса мошинои зуду баҳри шумо навордай тамошо кунед, навора нагзаронед. барои реклама имо WhatsApp, хона ва замини квартира, техника ва аппарату дар шумо боша агар метавонед равон намоед дар имо WhatsApp мо дар навори баъдина иншоаллоҳ рекламаш мекунем. дар комментария ҳатман қайд карда монед аз кадом маркаи мошин шумода маъқулай нависта монед. иншоаллоҳ мо аз рӯи комментария зиёдтар навор мекунем барои шумо бори тамошобинӣ бачаҳо. фақат по-братски навор дар лайкҳоро бизанед, ба канал подписатсия кунед, дар як ҷо баҳазу нишинед, навора тамошо кунед. эълон ҳамо сар мекунем бачаҳо. мошини фурӯшӣ якум дӯстони азиз, Mercedes-Benz C-Class ки нархаш 85000 сомонӣ пешниҳод шидагиай, айни ҳол дар ноҳияи ёбон қарор дорад. солиш 1999. рақамҳои тисел имо WhatsApp ва чӣ гап доранд. 24 соат бачаҳо метавонанд муроҷиат кунанд. бензини холӣ, моторш д, автоматика, беҳтарин ҳолат дай мошин, ҳуҷҷати солона дорад, танировкаш 2 моҳа мондагиай, балонот дар ҳолати хуби техникиай, хадавои средни, толка сум дар кораи алиш намешавад. касоне ки харидори қизиқ ҳастед, рақамҳоша мондагием бачаҳо, аз номи канали Далер Официал занг занед, иншоаллоҳ во скидкатон мекунам бародар азиз. ҳолати мошин дараҷаи олия бачаҳо, касе ки мехара ҳамон нафаро занг занед, беҳуда нороҳатшо накунед бародар азиз. ноҳияи ёвон, солиш 1999. рақамҳои тисел барои муроҷиат кардан, гирифтани маълумоти муфассали мошин. боз занг занед, суратҳоша партояд, тамошока бинеша бачаҳо. мошини фурӯшӣ дим бародар азиз. қабул кардем Vaz 2115 ки солиш 2003 айни ҳол дар ноҳияи ҳамадонии Московский Мир Саид Али Ҳамадонӣ қарор дорад. бо нархи 7500 сум фурӯхта мешавад. 34 бензини газ, кузов седан, мотор 1.5, механика срочна. Vaz 2115 соли 2003 марамат. каси маъқулай занг зада бибинед. лайкотона бизанед бачаҳои Instagram, ай ҳама шумо хоҳед истори домонед, поделитсия кунед, иншоаллоҳ баҳри шумо наворои тенҷ пешниҳод мекунем. касоне ки хоҳиши тамошо кардани наворои моро мақсад боз зиёдтар мехоҳед ки ҳаррӯза тамошо кунед бародаи Instagram ва TikTok, дар YouTube поиск метавонед Далер Официал. ҳамин знак шапкаи сирхканали мо бародар азиз, Далер Официал. ҳаррӯза мо 10 дуна 12 дуна мошин баҳри тамошобинӣ пешниҳод мекунем. касе маъқулай марамат дар саҳифаи Instagram гузаре тамошо кунед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ бародар азиз. қабул кардем Opel Astra H, солиш 2007, айни ҳол дар хуҷанд қарор дорад. бо нархи 58000 сомонӣ фурӯхта мешавад. састарин мошин тоза, хушроакай, краскаш бениҳоят тоза, хушроакай, 1 грамм трешна надорад бародар азиз. сӯзшуи дизел, кузов универсални, краскаш тоза, мотор 1.7 механика. Opel Astra H, солиш 2007 сол, ранг блур, балонш средни, расходиш 6 литр, мотор 100%, коробка 100%, хадавои суатборин 100% кор мекунад. техосмотр 1 сола равно дорад. техпаспорт, гумрук, савдо дар назди ами мошинай. касоне ки мехаред марамат бо занг зада худотон пирсем бачаҳо. мошини фурӯшӣ чорум дӯстон азиз, Mercedes-Benz C-Class боз қабул кардем баҳри шумо, ки соли 1995 айни ҳол дар хуҷанд қарор дорад. бо нархи 55000 сомонӣ фурӯхта мешавад. рақамҳои 929 барои муроҷиат кардан. кузов седан, бензини газқатӣ ҳаракат мекунад. мокри асфалт, краскаш, объём мотор д, коробкаш механика, кондитсионераш кор мекунад 100%. 4 электропакет, газ евро 4, як даст гаштагиай, бисёр истифода бурдаги нестай мошин. техосмотр кардаги не. ҳисоби ҳамин мошин зиндача. оинаҳоша сиёҳ кунем, бо хушрӯ мешавад. харидори аниқ занг занед,
бародарои азиз, дӯстон ҳамқа маълумот хулоса барои шумо пешниҳод кардагиам. Бо худотон занг зад пурсен оиди мошин маълумоташа. мошини фурӯшии навбатӣ Daewoo Lanos ки соли 1998 айни ҳол дар душанбе қарор дорад бо нархи 29800 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини газ дар кузов седан, объем мотор 1.6 литр. коробка передачи механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. касоне ки мехонед рақамҳои 777 занг занен. разномаи канали мо бардорай ҳамаи шумо хоҳиш по-братски вақте ки мо навор мекунем, меҳнат мекунем бари шумо гуфта навор мекунем. ами имкон бошад касоне ки моро эҳтиром мекунен, навори моро тамошо мекунен, 10-15 нафар ёро бардотон равон кунен. ами WhatsApp имо история кунен. касоне ки дар комментария менависад 3 та 5, агар 15-20 нафар дар равон мекунен, дар комментария 3 та 5 нависен. мо бовар дорем ки ҳамин хел мо подписчик дорем ки моро эҳтиром мекунан бачаҳо. мошини навбатӣ бародар азиз, Toyota Avensis ки соли 2007 айни ҳол дар душанбе қарор дорад бо нархи 73000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини холӣ, кузов универсал, объем мотор 1.8, коробкаш механика. Toyota Avensis соли 2007 каравануш. мошин тозаҳа, ягон кор надорад бародар азиз. ҳуҷҷатош солона, срочно алиш намешавад, варианти алиш надорад. бо нарх 73000 мегем. марамат касе ки мехара рақамои 981 24 соат кор мекунад. занг занен, омада бигирем мошина. ҳолати мошин дараҷаи олӣ бачако. аки рости мо 1-2 ҳафта пеш фақат мошинои арзони мондем. дастгирӣ кам буд бачаҳо. барои мо мақсад гузоштем ки хеле мошинои кам қимматтара монем, чунки ҳастан нафаре ки эҳтиром мекунанд, моро тамошо мекунанд. мошини навбатӣ бародар азиз, қабул кардем Audi A4 ки соли 2008 айни ҳол дар душанбе қарор дорад бо нархи 68000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини холӣ, кузов седан, объем мотор 2, коробкаш механика. документи солона дорад, аккумулятори нав дорад, мотор коробка ходовои 100% дорад, 4 баллони 80% дорад, мотори 2 дорад, простой. савдо дар назди ами Audi A4 касоне ки мехарен рақамоша мондагем барои муроҷиат кардан ами 0016 занг занем бардоро. агар шумо хона ва замина, квартира ва техника ва аппарат, трактор, комбайн, хулоса чизе ки дорен барои фурӯш ва реклама, метонен имо WhatsApp ки дар аввали ами видео мондагай метавон равон кунен. мо иншоалло дар навори пагайна ё ин ки рӯзи дигар рекламаш мекунем. барои тамошобинӣ пешниҳод мекунем бартар азиз. мошини навбатӣ Opel Vectra дӯстон азиз. Opel Vectra A солиш 1992 айни ҳол дар Исфара қарор дорад бо нархи 19000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини газ, кузов седан, краскаш тоза. ака кам беш як ки ҷоиш як пақа ҳастай дидестен хитон бачаҳо, камтарак чизи растай пақа шудагай. объем мотори 1.6 механика. омада бинен баъд савдо мекунем меган. 4 баллонаш навай, техосмотраш нав, антифриз кардагӣ, срочно фурӯшай бо нархи 19000 сомонӣ. ин ҳамиқа маълумот баъри шумо дӯстон. бо худотон рақамои 987 занг мезанед, оиди мошин маълумоташам мегирен. баллонашам средни бачаҳо. мотор коробка ходовоиш созай, краскаш ака қа маълум нест ягон ҷои хуроштагӣ дошта боша. агар мошини навбатӣ Daewoo Lacetti ки соли 2009 айни ҳол дар Регар қарор дорад, Турсунзода, бо нархи 40000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини холӣ дар кузов седан, краскаи сафед, мотор 1.8, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникияй, бисёр гаштагӣ нестай, такси задагӣ нест. харидори аниқ занг занед, дар пеши мошин савдо мекунем. ин ҳамиқа маълумот бачако. солиша 2009 гуфта қайд кардаган. касоне ки харидори қизиқ ҳастем метавонед рақамҳои 908 занг занен, бо оиди мошин гапзанон кунен. навор бо охир мерасад инҷа бачаҳо. имкон боша агар падилиса карда монен, дар комментария ссилкаи канали дигари мо мондагай. дар оҷа мо навор мекунем.
لایکاتون بزنین، یک کامنتار خوب کنین. باقی در امان خدا تا نوارای بعد خودتون احتیاط کنین.